Бача нарем хебах. Аз гапзания дар барномаи пешин дарк карда мешавад, ки зиёд ошиқи пул ҳастӣ. Бо тексту бе косметикаву бе ороиш. Эй! Бар лаб расондӣ, намехом дигар ман. Туро ай номард, намехом дигар ман. Вақте ки ёд намекунам, вай мусулмон неста. Ки буду ки шудаша? Бале, бале. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, пешниҳод менамоем, ки барои нест кардани кирк ва баровардани ришу мӯи сар. Агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед, ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. Доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт-Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. Аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. Ҳей, сидод сидод мекунам, азизам. Ҳей, ҷонам. Азизам. Салом, тамошобинони азиз, салом, подписчикони гиромӣ. Инак барномаи ошкоро бо шумо ҳастам ман, Рустам Азимӣ. Дар меҳмонии мо қарор доранд Гулнози Толиб, ҳамоне ки дар барномаи рӯбарӯ ба ҳама саволҳо ҷавоб гуфта чанд тоашро оташ зада буд. Ва инак бармегардем ба ана ҳамон мавзӯъҳо, ба ана ҳамон саволҳое, ки шумо дар таги комментария навиштед ва посухашро ҳатман аз забони Гулноз хоҳем шунид. Тамошобинони азиз, ногуфта намонад, ки мо айни ҳол дар кӯли ҷавонон қарор дорем, дар ан ҳамин катамаран, ва мебинам, ки Гулноз бисёр тарсида истодааст ва аз чанд дақиқае ки мо ҳозир ғарқ мешавем, ҳозир ғарқ мешавем. Агар мо ғарқ шудему мондем, барномаи моро, худо хоҳад, дар ютуб канал тамошо хоҳед кард. Шурӯъ мекунем барномаро. Шумо омодаед? Саволҳо аз ҷониби ана ҳамон мухлисоне, ки дар таги барномаи рӯбарӯ бо шумо навиштанд, ва шумо ҳақ доред, ки ба чашми тамошобини мо нигоҳ карда посух гӯед. Тайёред? Тарсро як тараф гузоред. Ман ҳозир тарсидастам, ба худо мегӯм, ҳозир тайёр. Ана дар он ҷо мор. Метарсед аз мор? Яке мабоду ягон кит пайдо шаваду ҳар дуамонро хӯрад. Алло, ай кӯпруки ман, аз таги ту пучоқи тарбуз мегузарад, салфетка мегузарад, баклашка мегузарад. Тамошобинони азиз, биёд, шӯхиро як тараф мегузорем, барномаро шурӯъ мекунем. Салом мерасонам. Гуфтааст: Гулнози Толиб чанд сол боз рӯи саҳна ҳунарнамоӣ мекунад? Чанд вақт шуд, мақсад, ки ба тӯйҳо меравад? Умуман мехоҳем фаҳмем, ки Гулноз чанд фоизи вақту умри худро сарфи суруду мусиқӣ мекунад. Кай ба саҳна баромадед? Кай ба тӯйҳо рафтанро шурӯъ кардед? Ҳамин мухлис мехоҳад, ки ҳаминро фаҳмад. Бовар куд, я 9 сол шид, 9 сол шида ами сар кардагем да, ами санъаткориро сар кардагем. Аки хеле хая мекардем я намекардем, хеле чи, бовар ки инами як сол шида ку вақт намеём, ки хӯрам. Яъне ки пурра худро бахшидед ба анами омода кардани сурудҳои наву клипҳои ҷадид? Бале. Беҳтарин. Вақт нест, ки хӯрем. Барои чи? Боз ягон кори иловагӣ доред? Хай, хай, туё марако, баъд мисол хайне шумо файрод мекунем, баъд касига файрод мекунам. Хай, ҳами хе. Пайваста пайи эҷоду. Студия мерем, мисол иша занг мезанем, иша занг мезанем, хай ҳами вайда. Умуман серкоред. Ташаккури зиёд. Иҷа нафари дигар бо номи Исмоил менависад: шуморо ба касе зиёд монанд мекунам, аммо ба ёдам намеояд, ки он шахс кист. Шояд сароянда бошад ва ё актриса. Мегуфтед, ки атрофиён худи шуморо ба кӣ монанд мегӯянд бисёртар? Хай, намедонам, ба кӣ монандам. Ака, хай, худованд худаш мисол вай додай. Мисол, яхе одам менависанд, бисёр менависанд дар комментариҳо, ки Гулноз хеле, Гулноз хеле, мақсад безеби, хеле хеле. Мо ҳар чи ки худованд додай, ҳазор бор шукр мекунем. Худованд ҳар каса ба сурати худаш офарида. Хай, мешаванд одамои хеле монанд. Мӯи сарашон монанд, рӯяшон. Мӯи сарашон монанд. Либосашон монанд. Фигураошон монанд. Аммо дар асл шумо ба касе монанд будан намехоҳед. Ташаккури зиёд. Дар зери видео комментарии дигар чунин омадааст: Гулнозабону, ман Анис аз шаҳри Русия. Рости гапро гӯям, лабҳоятро ботексай, ботоксай кардаӣ, не ки худат ба назебидай. Наход як духтари хушро ҳамин корҳоро кунӣ? Рости гапа бигӯм. Хакат ами лави ма худашам хе чида ами модарзод. Модарзодам хеле мақсад ки яр аз худ камтар да? Яъне ғавс аст. Ҳо. Назадагӣ мегум чи. Яъне ки нафаре ки мегӯяд ки ботекс аст, ин дар асл нест. Не, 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 ягон чиз задагӣ нест. Ташаккури зиёд. Гулноза бону бе ботексу бе косметикаву бе ороиш. Калони бада бахто. Шумо ҳолам хавотир ҳастед? Бахто ишкалони бада. Ташаккури зиёд. Биёед аз савол дур намеравем, саволи дигар. Гулнозабону зиёд дӯст доштам. Вақте гуфтӣ ки дар вақташ азоб кашидам. Эй! Барнома ба фикр тамошобинони азиз, тамошобинони азиз, барнома ҳамин ҳусни анҷом меёбад ба фикрам ва худо хоҳад мо чиз мешавем. Яке мо мурдем, дар ахи мо док. Ниҳоят об калон аст, баҳр чунон серталотум аст ва метарсам ки ба зери об фурӯ наравем. Гулнозабонуро зиёд дӯст доштам. Вақте гуфтӣ ки дар вақташ азоб кашидам, дар саховат нон фурӯхтам, семечка фурӯхтам. Бовар кун хоҳарҷон, на ҳар сароянда ин гузашташа ёд мекунад. Худованд ризқата аз ин ҳам зиёд гардонад. Агар ба Москва омадӣ, консерт диҳед, расходу сарфу хароҷоташ пурра аз ҳисоби ман. Мухлиси шумо Обид аз Русия. Саломат бошӣ бародари азиз. Ҳар як инсон бояд гузашташа ёд кунад. Вақте ки ёд намекунад, вай мусулмон нест. Ки буду ки шудаша? Бале, бале. Не, не, Гулнозабону ором шавед ва кит гузашт, кит гузашт. Чӣ ба шумо мара қағам додем? Ман худамам тарсида истодам, тамошобинони азиз, баҳр биёяд калон аст ва мо буду агар мо чапа шуда монем, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Саволи дигар. Аз гапзаният дар барномаи пешин дарк карда мешавад ки зиёд ошиқи пул ҳастӣ. Росташро гӯй, бепул ба ягон тӯй рафта маҳфилоро кардаи? Бобоева Шодигул мепурсад. Бовар куку, ҳамқа тӯи бепул рафтам, безор шудам. Яъне тӯи хештабор, албатта шиносу дӯстон? Хайҳо, не хак, мисол вай неста, ягон ҷой чиш неста. Мақсад рафтем, тӯй рафтем, мисол банкет рафтем, чӣ рафтем, ҳама айрӯи дӯстӣ буд. Мақсад моро даъват кардем, мо вақте ма тарсидастам. Гап занед, гап занед. Рафтем? Вақто ларзам гирифта. Давомаш? Чӣ буд бо? Чӣ буд? Ба тӯи хештаборо бисёр рафтам мақсад. Тӯи хештаборо, тӯи банкетҳо, хай дӯстон дигар наметарсам. Давомаш. Давомаш чӣ буд охи ёли бе? Вақто ма Париматч. Играют они, побеждаешь ты. Вақте ки мардум сарояндаро дӯст дошт, мақсад ҳурмат кард, даъват кард, вай фарқ надорад пулай, пул нестай. Мақсад бояд қадри ҳама одама бидонӣ, бояд барои хизмат кунӣ. Ташаккури зиёд, беҳтарин посух буд. Як ғариби тоҷик менависад: ами одамое ки мегӯянд форма фурӯш, калуч фурӯш ё чой фурӯш, аҷоиб ин одам ба кадом роҳе набошад луқмаи ҳалолшона ёбед, бероҳагӣ накунед шуд. Гулнозабону, ман бисёр хурсандам ки ту аз кулчафурӯшият гуфтиву нақл кардӣ, гузаштата ба ёд овардӣ. Яъне мо мухлиси ту ҳастем ва худо кунад ки давлатат зиёд шавад. Ин як таманниёти оддӣ кардам. Зиндаву саломат бошен, ғарибо. Мемирам барои ғарибо, зинда бошен, саломат бошен. Гулнозабону, дар васфи мо ғарибон суруд замзама кунед. Агар дар вақти дар байни сурудҳоятон агар замзамаи сурудҳои ғарибӣ дошта бошед, бисёр ҳам хуб мешавад. Насиб, иншоаллоҳ, суруди ғарибиро клип кардем. Насиб боша, худо хоҳад, хайр роликош рафтестай. Рӯзҳои наздик метавонен клипи ғарибиро аз канали Гулнози Толиб ва канали Меҳробро тамошо кунед. Ғарибо. Бахто накунеро. Ҳами шумо кадастем. Не, вал нагузашт, вал нагузашт, тамошобини азиз, ин Биёед бармегардем ба масъали мавзӯъ. Гулнозабону ин нафар хоҳиш карданд, ки васфи мо ғарибон суруди ғарибӣ замзама кунед. Дар фикру ғами ғариби дилгир шудем, дар оғӯши ғам дар ҷавонӣ пир шудем. Дур аз бари модару дур аз ватан, дар доми бадӣ зиндагӣ асир шудем. Ғарибӣ, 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 оҳ ғарибӣ. Валла меояд, тамошобинони азиз, ва мо гузашт кардем валларо. Бисёр ҳам суруди бисёр хуб хондан, қариб буд аз чашмони ман ашк зад. Ва ба шумо ғарибони азиз сабри ҷамил мехоҳем ва рӯзҳои наздик шумо ҳатман ба назди азизонатон бармегардед. Зинда бошен ғарибо. Ташаккури зиёд. Гулноза, саволи дигар чунин аст. Аз Гулноза хоҳиш мекунем, ки зери як ҳавои мусиқӣ худаш рақс кунад. Кифоя буд. Тамошобинони азиз, бисёр ҳам рақси зебо карданд. Ва биёед саволи дигарро аз ютуб канал мехонам ва саволи мухлиси шумо. Суруди намехом дигар ман туро эй номардро барои мо ошиқони аз ишқ кидат шуда мехондем, кайф мекардем. Аҳрор аз ширкати сохтмонии Русия хоҳиш кардааст. Марҳамат. Суруди намехом дигар ман туро эй ёри номард. Э ҳози дани ман мехом. Дар ҳақиқат тарси ҷон. Ба худо ганда тарсидам. Инем ҷашн безеб бад. Биёед шурӯъ мекунем, барномаро шурӯъ мекунем. Марҳамат. Ту буди як бевафо, дардам бидодӣ, ба қалби ман носазо. Заҳрам чакондӣ, намехоҳам дубора кунам иштибоҳе, ҷони асири пурғам бар лаб расондӣ. Намехоҳам дигар ман туро ай номард, намехоҳам дигар ман туро ай бедард, намехоҳам бубинам рӯи сарди ту, намехоҳам ки бошам бо ту бо ранги зард. Гулноз, номардиро он тараф монед, ҳозир ғарқ мешавем, мемирем. Биёед тамошобинони азиз, то оне ки зинда ҳастем савол ҷавобамонро идома медиҳем. Марҳамат. Э бача. Апаи Гулноз, апаи Гулноз. Ҷон охи. Боре шудааст, ки дар хонаатон орд рӯған тамом шуда бошаду бепул дастнигари дигарон шуда бошед? Э биё ба худо, 10 бор шуда, биё. Бояд шумоям соман дақдо. Биё меҳро, ба худо, биё бренд давом шада, ус мекунем. Хаб. Намеша, наҷми просто. Хаб омад. Ина намеша мешавад тамом. Э биё буброем, бренд ба худо намеш. Бе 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 ки, эй бе. Накун. Бе бе.